Вақти ма дастум намебинам. Наслаждаться каждым днем. Для меня вот это и есть счастье. Хушбахт ҳастӣ? Не. Ман хушбахтам. мақсади ту ки ман худма хушбахт ҳис мекунам. Хушбахтӣ барои шумо чи аст? Оила. Хушбахтия дар оилаи солим. Мақсад ман ҳамон саат бошам, ман хушбахтия дар мебинам. хушбахтӣ ман дар ватани ободам, дар фарзандонам дар вай мактабҳои баланд мехонанд. Аз ҳама хубаш ки вай ройгон хондаистанд. Ман хушбахтам. дар оилаи тинҷу обод доштанам, дар фарзандони хуб. Наслаждаться каждым днем. Для меня вот это и есть счастье. Я каждое утро просыпаюсь по утрам, особенно когда солнечная погода, когда погода хорошая. Благодарю Аллаха за то, что я сегодня встала, проснулась, и я счастлива. Хушбахт ҳастӣ? Не. ба кадом хотир? Не хушбахтам. Хушбахтӣ дар чӣ мебинӣ пас? Дар ободии ватан, дар доштани падару модарам. хушбахтиро дар ҳурмати очам, мақсад очама чӣ хел ҳурмат мекунам ё падарма чӣ хел ҳурмат мекунам, баъд занака чӣ хеле ҳурмат мекунӣ ё занак чӣ хеле ҳурматат мекуна, бародароро чӣ хеле ҳурмат мекунӣ. дунё ҳамиай ҳами хушбахтиро дар ҳам мебинам. хеле пулу моли тари ҳавас надорам. Бепул ҳам намеша. барои як моҳа хушбахт зиндагӣ кардан чӣ қадар пул дар кор аст? ма оилам 11 нафар аст. камаш селин 4 моҳ мехӯрем. Ана ҳисоб кунед камаш 2,5 сомон. нафақаи мегиртагӣ ма 850 сомон. 2,5 дар як моҳ ба шумо лозим аст то хушбахтона зиндагӣ кунед? Мешавад. дар як моҳ мумкин 2000 сомон бошад, кам аст. 1000-2000 барои оилам дабаниям. метавонад пул барои шумо хушбахтӣ биёрад? аз як тараф ҳа, барое ки мо дар чунин ҷаҳоне зиндагӣ мекунем ки ҳама чизро пул ҳал мекунад. Мактаб равӣ пул, меравӣ дар духтур ҳама ҷо пул. агар пул бошад ҳам ҳа, аммо на ҳама хушбахтӣ дар пул аст. Як кас мехоҳад ки дар последний модел мошина савор шавад, лекин ин ҳамаш гузарон. Ин дунё дурӯғ хабар аст. исамо дурӯғ худам. ҳамин кало мо ҳамин меқдар ба хоб мешавад. барои ин як киса зулм кардан дар хона, аз як кас гирифта хиёнат ва хӯрдан дар хона, ин дунё ҳамин мегирад. имрӯз ҳастем пага нестем. барои ҳамин оила ҳатто мемонад ҳамон чи оила, фарзандон, ҳарбаи нек